Ота наёр ғазаби худои замину осмона, мошина завадид нак ота ҳуйк ресмона. Марам фарзанди тею меҳри падарид гиҷошид, оринҷи дастам кандай замин пуштома хирошид. Зан беномус шава бовар ка падарам мешкана, бародарам мешкана, шавҳарам мешкана. Дар рӯзи туйет типа зани якумат омадагӣ дом арусет мошини падарка кадай. Чӣ мошинае? Нолаф. Ҳаром бугу ту шӯи хита сахт бикан зиндагии хита сахт мекапиди. Арда гӯрягана тӯрдишам мека пардаги. Ай мос ҷоҳанира дидаги. Ишқ. Занака қати шуш видео кадес? Тифа мегира рӯш шуша маҳкам каги ай хизашу бия. Чӣ фикр мекунад нисбати ҳамин зани мардак айхари модарро намегард? Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони канали ман. Ҳама кас асосан хубин корбортон созай. Мутаассифона оза барнома кадем полни буд кадем нигоҳ кардем камерамон гиро мурдай каручи ай байни кино. Ай сарака барнома мекунем саволро полни алиш кадем. Ассалому алайкум батикҷон я бор дига каручи дин бор салом кардем. Ана саломатиё чӣ хела ассалому алайкум. Салому алайкум ҳама касаи тамошобино, подписчикои Макс бародармон, мухлисои ман, мухлисони бародарои ман, ҳама каса созаи хубем. Бадик саломатиё чӣ хела кору боро зиндагиё. Шукронаи Аллоҳ беҳтарин. Ҳама хубай? Ҳама ки хуб боша мезгарем да саволо сраза. Якум савол мон дар бораи ту ки репери дар бораи репай. Чӣ ба вақтои охир реп кам хондастӣ? Вақтои охир хиши репхонӣ нест. Чун намедонам. Реп нависондастам, нахондастам. Сабаби ами хиш набудани реп хондан чие? Чӣ мотиватсията киштагие? Фикри хидмат чӣ маданзам дорӣ? Фикри шахсӣ ҳамин аз дарунда чизие. Чизе аст. Чӣ ба реп нахондастӣ? Ту ки ҳар реп нависондастам, нахондастам. Мақсад дард ма баён кардам, мисол дар ҳамун чиз баровардастам, но фикр мекунам ки ози уже қадри суханма ё қадри мисраҳома, эҷод карданма, қадри меҳнатма намефаҳмам. Ай ки ҷо баровардӣ ки қадри ба қадри мисраҳои ту нарасидастан. То што ма дидастам просмотрои безеб надорӣ, просмотрои соз гирифтасти. Просмотрои соз гирифтастам. Мақсад ози и ҷои ягон пасзанию ягон таҳқир ягон чи нест. Чизе ки аст ҳамонро мегӯям. Ози мардума хишш, мисол мардума вкус мегӯям, чӣ мегӯям ҳамонро? Таби чиён хеле кору гапои беҳудаву беақл дар ҳамин интернет ози дидаси мисоли инстаграм медро як ҷо медро ягон чизи ҳалол намеёбӣ. Ай ҳамин сабаб тура намефурад ки мақсад просто так вақта сарф кунӣ ки ба қадри мақсад гӯш мекунанд ба ҳам кор намекунанд. То што ту як гапои даву дуруд мегӣ ки мисол ҳамун чиз дарк намекунанд. Чизеро ки ман даруну меброрам, баъд хеле ки ман мисрама ку хеле баён намекунам, хеле ки просто гӯш кунӣ ин хеле мисро хеле хушру фикр кунӣ ва ису бизанӣ, баъд маъниша меброрӣ ун мефаҳмӣ, дарк намекунанд мисро. Не ҳаст так мухлисо бародарон ки аввал гӯш мекардан, ҳаст то узра мисол гӯш мекунад кайф мекунад. Нияти ранги пешина актив будан дар реп нест? Гуфтастам ку чун завқ мурда мисо. Меги реп нависондагӣ дорум. Чӣ репои нависондагӣ дорӣ? Репои ошикиам дорум. Барои падарам, модарам, зиндагиам тамоми чиз дорам. Ними гудака ки дина мурд. Парел. Дина парел мурд. Барои амром нията нависондан тайёрам. Ки як рӯз ё ду рӯз шидаги. Метавонӣ ягон қаша бихонӣ? Ота наёр ғазаби худои замину осмона, мошина завадид нак ота ҳуйк ресмона. Марам фарзанди тею меҳри падарид гиҷошид, оринҷи дастам кандай замин пуштома хирошид. Ман ки мошина отаҷон замин да кашолам нак, мара ба як қадар захм маҳкам да хона нак. Ман ки мошина отаҷон ай дизди даст кашидам, меҳри тира надидам ки дизд шидам нозкаш шидам. Маладес. Трекчаи зур омада. Ки мебурад насиб боша? Мумкин пага буроя пага. Пага ба бегора. Хай агар бобурам записиш кунам. Агар ки гӯш кардагӣ набошен, метавонем ки сразу канали баъди ки хабар бигирем, мумкин трек полиш буромада боша. Агар ки мо успед накунем, ягон қаша пага мепартои барномаро. Ҳамиша монтаж кунем, агар пага мебурад. Хеле баъди барномаи ту мепартоиш. Короче,
агар записиш нумони ҷагапа ҳоли записи нахел трекҳои бо гуфти чӣ дорум дар бораи зиндагӣ ку дар бораи зиндагӣ дар бораи зиндагӣ ва туи муборак мисол хеле ошиқиём туи муборак туи худат не туи худам не ба ошиқӣ дар бораи ҳама чӣ ё мерен саволо дад ин саволо меояд дар бораи баъди ҳозира бисёри блогеромон то што ма дар инстаграм мебинам дар ютуб мебинам блогеро қатъи арӯсошон заношон мебироянд короче видео мекунанд ту чӣ фикр дорӣ дар бораи ҳамё кори ҳамё фикри ту да короче мо ягон кас да кор надорем ҳар кас фикри хича касеро мефурад қайи занаш мебирояд касеро мефурад қайи арӯсаш мебирояд касеро мебирояд худаш мебирояд но фикри ту чие дар бораи ҳамё фикри ма мақсад қатъи заношон видео мекунанд амахе ма фикр мекунам аки фикри ман нодуруста ин кор нодуруст буданша ҳама медонад аки рости гап рашк бояд марди берашк нест ин марди берашка мегӯянд даюсай марде ки рашк надорад даюсай аки рашки ма бигеп ба дараҷае аст ки як аз нигоҳ кунам мефаҳмам гардани ҳамон хидмат бигирам ҳама ира ахно кори не то мақсад ту зидди ҳам хеле блогеро да касе чӣ коре мекунад коршо надорам фикри шахсии хидмат гуфтесам мисол нодуруста чӣ мисол боз як гапа мисол ма ба иззати нафси ягон кас расида нестам мешинам мисол зани амруа миллион кас тамошо мекунад миллион кас мебинад мардак чӣ хелай ман мисол бачае ки нахе тамошошам фикр намекард ки ин бачае ки зани мара дидес чӣ фикр мекунад нисбати ҳамин зани ма мардак айхари модарро намегардонад амхе аст айхари модарро намегардонад хе нигоҳ мекунам мегӯям ин ниҷаш хе туаст ни туай бача ма дар ягон ҷои бахилоф дар ягон ҷои ақли ма рост намеям мекунам дошто қайи занат бирои видео кунӣ конечно чиз қатъи арӯсошон мебиромадагӣ ки қатъи арӯсам намебиромад як чиз дигар нашоти блогерои мо ки блогер нестам ваён ба фикри ма блогер нестам то што дар биголайф мешинам ку ба видеошон дар инстаграм ма дар биголайф намешинам даже ма як бор шодум ҷа одамои хеле бисёриҳо шаҳр хелай барои ма пол нудалиш кардагим но дар инстаграм записи экран мекунанд мепартоянд фақат ақурат чапай нисбати ҳамо чӣ фикр дорӣ чӣ гуфтанишон ки мебироянд хеле дузда дар биголайф штаги қатъи ягон духтари дигар ё ягон кори бемаънӣ кеста ё ақурат чапа кеста фаҳмидам мақсад якум чизеш яки ман хоҳиш дорам ай одамое ки ай ҳами чизое ки ҳамиёро мисол мебаранд маҳкам мекунанд чӣ мекунанд блогер нанависонанд барои ё блогер нестанд ё ма сагои интернет мегӯям шумо да саг ин чиз хатое блогер гуфтан хатое баъд мисол ҳаст ози занакое ки мебироянд я намуд мисол ай зиндагишон миллион то метавон дурӯғ қатъи мезанад нима ай шум ҷидошун мисол шум ита ута досма мегӯям чӣ гуфтани ман нисбати ҳамёра дар назар дорӣ якам ҳаққурат мекунад занакоштам савол буда ки ҷавоб ҳозир ҳар душа метавонед ки уҷа ҷавоб битӣ мақсад ним занакое ки худша шуш ҷидош дага бо занакои дигарро насиҳат мекунад ки шумо хеле накунед шумо хеле накунед фаҳмидам мақсад як чизе макс ман доим ҷои да бишинем мегӯям ки худованд агар фарзандам доданӣ боша буда ки ин фарзандат мисол ҳам духтараш баномус ҳам духтар ҳам бача баномус комшаб духтара вибр мекунӣ ё бачара баномусанд ҳардуш ман духтара вибр мекунам духтари баномус мисол духтари баимон хуба барои мисол но агар бага духтари беномусу бачаи беномус ман 100 бачаи беномуса интихоб мекунам як таране медонӣ зан беномус шава мисол чӣ шава бовар ки падарам мешкана бародарам мешкана шавҳарам мешкана тамоми мисол чӣ симеша духтаре ки ё ҳамаш беномусанд ози мебуранд мисол ма ба худо ба иззати нафс ҳеҷ ка расидан намехоҳам ки гап назани бо намеша ава чак гапҳошона нигоҳ кун мебурои видеошон мебура талхат мекафа ма хе фикр мекунам мегӯям ки ами оташ ё акаш ами чӣ хел мегардан ки ман медонем ман мардуми худмона дар ҳамвогнагор медонам мардуми худмона
бароки ҳам халёро дастгирӣ бисёр мекунам. Ман мебинам подписчикои вайро мебинам, подписчикои я блогер ё я вайнере ки вай чизое мекуна тарбиявӣ, ошиқӣ, ҳаётӣ чизое мекуна ки тамошо мекунӣ, кайф мекунӣ. Но лайки комменти вая мебинӣ, подписчикои вая мебинӣ, баъд айни ки ба қавли беномусое ки мақсад худаш шӯ надора ва ай духтарора насиҳат мекуна шуотон қайти халӣ кунем халӣ кунем ай вайро бисёр ай خۆی حرام بگو تو شوی خطا ساخت بکن زندگی خطا ساخت میکردی داش یا خیلی با خدا باور میکنی من در اینستاگرام نگیم زنه که قطعی شوش ویدیو کردیس تیفان میگیره روش شوش محکم کرده خودشو بیا روی خودشوی روی شوش محکم خدا بزنه تو پریساوید که یا نمیشه خیلی شیدگی نه تو نگاه که چی خیلی شیدگی نه که میگن که گفته زمانی میرسه که سطح بیعقلی آدمو با درجه بالا میروه شیده یاخی натури просто я без фикр кунем то ҷое мо медонем бояд заномона баҷо кунем не ки занаш блогера худаш баҷо تو тамошо ки ба худама чӣ шида дар ҳайрат мемону вардоштаги рӯи шуш маҳкама рӯи худаш уяй таваккалшон ба худо дигар гуфтани мо ва ислоҳ намешавад не ки хоҳишай мо ки тамошошон мекунем просто я жалбшрӯй ки инстаграм мешава жалбрӯй карда просто я жалбшрӯй кам хелё кам шава апай ма тамошо мекуна апай ту тамошо мекуна о замони интернет ай любой зоте дар хона любой кас интернет ҳастай мақсад ту вақти медурай ай тамошо мекунӣ вай тоб да мебурай пага апай ту мебина апай ма мебина як бародари мо мебина занаш мега чӣ байни духтаро бешу гаштиян зиндагишон 100% чӣ ғулом бошем дар иҷа хизмат валишки нагирам телефонами бе телефон намешавад боваргина алло шоида уна шоид ами хоҳар мен мисол шаварда буданда интернет мега тозра не ҳастай хе пурай о хеле ҳастай но бо ҳастай хонаое ки мақсад не хава бо бе телефон намешавам ҳаста ки дар Россия ва намешавад ошибка калон ҳай ки мо мисол амро тамошо мекунем лайк ошибка калон меоз хай зана мардако ҳастай дар Россия занаш дар хона қати гудако шава намешавад телефон надошта бошад но накунед шумо вақти вай подлиться мекунед то як ҷуръата рӯӣ мекунед рӯиш мекунем ман ними дар рӯӣ мекунем уже топ да меброя бигем беақла бимега рӯӣ мекуна карочи у топ да у дигари як кас дигам мо чикор мекунам давоми сав чикор мекунам бо я ҷуръа дигар фаҳмидем ки кадом арусет мошинет падарка кадай чӣ мошине нолав не мардак буд чӣ мошине арус надорам ман зан дорам шукронаи алло хонаи обод дорам ман зан арус надорам арус надорам вай мон вай намешам агиҷо меои ёра ки мегатара рот мега бародар не я шинос гуд мақсад ҳичка мошин падарка кадаги нест падарка караги арус падарка караги нест шикоя кунам ҳичка падарка накардем мошин дорӣ ягане не шукрона худо не серьёзно шигир надорам бе проблема бе чи да вақти ма дар Россия будам дар интернет яда видео баромад карочи то что Twitter нома 2021 буд 20 буд дар ҳамин ҷа будам ки ту туй карда будӣ чӣ хелишит бояд сар туй кардӣ дизан чӣ хеле меша дизан дорӣ не ята ҷидо шудагӣ айвай ҷидо шудӣ нашоти ҳамин савол я бародар нависагия ба худо дар комментария буд комментария гирифтам нависондагия ки комментарияро ногузашта намешавад бояд бихонда ма интерес нешуда чӣ буд гуфт ки вай дар барнома навист ки баъди кафайрот ку ва дар бораи зиндагиш пурс то что чӣ бояд занаш ҷо шуда зани нав гирифт ман гуфтам ки дар бораи зиндагим умуман гап зада намехоҳам зиндагии шахсии ма бигем кори ё бародар чия кори ту чия ё кори дигар чия ё зиндагии ту дар кори ма чия ки мия як аст меоку пеҷураш мега фаҳмиди хуршед чӣ гуфт мега мада чӣ мега тура гуфт мега туда чӣ ҳар кас кори худша куна одам гулистон меша ба худо аки наметонам мардум кори худша када ҳаму лези бутунан охи ами бародару хоҳару ами нафаре ки тамошо дорен кӯшиш кунед дар зиндагӣ як кас дахолат накунед ҳеҷ кара намефураш
من نمیخوام از زندگی مثال گوازنم من خدمت سفید کنم و او را سیاه کنم الله جوابی همون جزای ادای بده بده ما بعد باشم الله جزای مرا بده یا کسی او بعد باشه یا کسی گپ باشه الله جزای همون بده بده 100% манам марда гӯрина бо дар кошава бин саволора да ҳами ягон кинҷи савол до нависондагӣ нест ҳамичи яке давидум зад комментариям бародар ман чӣ барномае кардам дар бораи зиндагии шахсӣ як аз зани чива брома мардум бояд ёд бигирад дахолат кардан дар куни зиндагии як аз гуфти паделитса кардан дар куни чизои шахсӣ як аз дигара чизои беномусии як аз дигара паделитса накунед ҳама чиз ай шумо тамошобино зависит вобаста чизе ки созай ам чиз як манфиат дорам да лайк мо ба як бародар гата паделитса ки то што як асме таза рақс мекунам мепартоя паделитса он мебина просмотраш 1 миллион ай 1 миллион ай пага футболкаша меброра то мета пага гам рафтам меги сафоид ма бахшиш мепарсам агар да иззати нафсат расида будам бошум барои саволи ҳамон бародар ки навишондагӣ ба то што зиндагӣ ма марда гори марам намефаронем хеле зиндагӣ як касигара пурсидан мақсад ман метавонам ки пеш баъди камера бишинем бародарай бупурсам хоҳа бигар нахоҳа бигарам агар ман ягон чордамш карда наметавонам барои ҳамин чизода кор намегирем проблема ма бугум як кас меям ҳеҷ кай ёрдам намекунам барои ҳамин мо далши зиндагии шахсиш да кор намегирем бо ҳамин даво саволои да чӣ будагӣ мо намегирем на бародарай чӣ савола додагӣ короче да где-то ягон 3 ё 4 моҳ пеш қатъи далешо ҳарду трек хондем шумо як вақт ҳарду ит ба ит зид будем 3-4 моҳ пеш ягон короче ҳами 1 сол пеш будам ҳами сол буда короче ма дар Россия буданам буд ана ҳарду дис короче реп хондем дис задем короче якм реп бигирем агар ман қатъи далешо барои ворух хондагим не якм реп не дис задагитон намегӯям дар дисет бисёриё қабул кардан ки ту бародарои хита дис задӣ ту чӣ дар равияи хинам равияи хита дар дис одамои баақлиши гапа гуфтагӣ нест барои трека гӯш мекунам мефаҳмам но мисол бидан одамое ки гӯш нокардаву надида чӣ мекунам ман даву трек қатъи далешо хондагим дис даҳаму сагим дис далешо рахиша ҳардутон аҷоят реп фит кардагим дис даву сагим хестам бародарои хидам гуфти ко бародаро ҳам бародарои хидам хестан тамоми гапа гуфтан бо ахи мухлисоам тамоми гапа гуфтан бачашам қабул мо бисёр чизоро тай дил кардем мудем ҳамаш қабул бизанем дай фред хафаен сахти ба ман ҳеҷ ка хафа нестам ани ман ба аллоҳ супурдам фред оштишидем ман на уштим на қарим фред кия я вақт дигарам ам хеле ҳарда чап шидагӣ будем ам хеле мегуфти фред кия мезгарем далчи и савола ма видео дида будем дар инстаграм ҳамвай дар рӯзи туи типазани якумат омадагӣ туита вайрон я видео дидем дар инстаграм ам хеле нависондагӣ мо вақте ки ба як хулоса меёй мисол ба як хулоса меёй ки мувофиқ наёмад хислатумон ииса бояд на ма лезит кунам на тошта ҳеч ка омадагӣ туита ҳеч хеле гап нест 100%. Озо ту да ҳами равияе ки ту рафтеси озо меги ки завқ неста мотиватсия неста хондан да ранги пешина хеле ният неста ки бонамон нигир пигир гуфта дис шапак мекарди ку чапгари шапошапӣ ино хеле оз қатъи ҳамо одамое ки чап буден я вақто тарафои барон карлеон райдер пайдер ҳозир ман қатъи ҳамаш бовар кард салом алейк сатфиз ягон чи нест мемози ҳам хешидаги тамом видеои пешине ки разбо пазбо мекарде тамошо кунӣ изо бикашӣ ман репома изо мекашем не марда гӯш ман хеле разбор дорам калон шидем дига бача ай бай ба нами гудакое ки нав буромада ки хай гудак не хелеш калон реперое ки нав бурома естан амо даврои ҳам пешинои 2019 шумо чӣ гуфтани чон ки мақсад хатое ки ту кардагӣ ва ё накунам аки шумо гуфтам мақсад худ монда короче ман хато накардам ман як хайп кардагим бовар ки дами интернет ку наме қадар соле ки ман будам нем қадар чиза ман ай ҳамун хайпум хай майда будам чин
اصلا دیره چی قبول نکنیم چی معایده بودم ایجاره نگفتم او مرده با یک ساعت ایجاره نگو کده که آزیرسا یا مردگی هم خموندین ایون دورا سیریوز قبول نکنیم اصلا ما همین اشیب کرده کردگیم یک خیب کردگیم همچنین که معایده بودیم که یا تا خواب که خزنه یا تابگی گلاوی پریدن درنی او بود نه اوش راسته دیگرش دروغه просто головой да درنی او پریده بود باید بود که مرا فریب کردگی бахто ман наметонам парда галавой уна пурсиш ман наметонам об бозира بعد натури پریدگی ава ҷаз задам об надоштиш амека арда гӯра ага натурдиш амека пардагӣ ай мос роҳани раҷдаги пари мара ранги ишқ то арда гӯра а пишти ишқ там хе парида будӣ я на ишқ гуфти ку даст ай нигоҳ кам обш пур пардам ки она то поён рафти ки об қоқ шида хулас дазл гирифти ҳами хулас ки ҳами ашибкара кардаги будум масала и ашибкара ҳами хайп кардам якта кардагиам баъди он не баъд будум та мара фреб карда будӣ макс медони чи буд мо бисёр ҳами чиро фикр мекунам ки ҳамин гуфти ки озе разбор мекарди исус ҳамин он хато буд то что хайп кардӣ ки фреб карди қати ма у хайпера ки кардем ба худо омада гирья кардаги айними одам хеле як ҷо будем як ҷоя не одам бовар кардаги ма да чиво дурӯғ бисёр гуфт ки гуфт мерам мумкин ки не ака дурӯғ бисёр ма ҳамун хайп да аммо як хеле план шака шидам ки шид ҳамун кор охир ту мегӣ ки дурӯғ не ки ту да чиво дурӯғ шурӯъ гуфта будӣ ки ман тура бовар карда будам ман рафтам гуфт мерам короче россия мумкин явис наём риск ай короче ман аки тари бад нагуфтам ду рӯз пас я докаи ёки макс кирякни надарам ду рӯз пас я докаи сафед дар сараш короче ман омадам бача берӯз мон те ай россия синисимие навомадӣ бес ҷода намери ту не я ба худо нашоти реперо ҳозир нақту меге ки хати ҳама салом алейкум рафтомад ранги пешина аста туне ки ин вақтш набудан рафтомад хитай ҳама меканди чи ин сабаб че ки хати ҳам реперо кам рафтомад мекунӣ ин вақтш ко мисол ҳамун ҷурое ки дастоини будан қатъиян ва будем гем тозира он мош ҳаста ну реперода ма и чиза дидагӣ нестам мардак боре дастоини будана дурӯғгӯен ҳама ман репер нестам дига мара қуш накун мас 4 сол шид бас кадан ози чи ҳозирам ози чи ҳозир ма метонан ҳам актёр буган ҳам блогер буган актёрода ма чизи ус намерамон не ки хайр дурӯғгӯ мақсад ки бугӯ турам дурӯғгӯи чизи ҳасти неси нефти худа дурӯғгӯи ҳама нашод дурӯғ гам забади ҷон дурӯғи ту кардагӣ ма тура бовар кардагӣ ки ман учход тардмон бачао ма гуфтесам так будам ҳами хайпа кардагӣ и чиза хайп мегам ман ҳами хайпа карда будам ҳаму хайпи дурӯғ буд ҳозирам ва кала мегирам ма ҳама бахшиш мепурсам ту ҳозир дурӯғ намегӣ ман барномаи ту омадам мисол ҳамин бародарои ма ки қадр мекунам ба худо чандҳо мисол барнома фарод мекунам намерам ҳазор раҳмат ки қадрмон мекунӣ то што ягон 3 сол буд ма то дар россия будан як гав мезадем ба ёдастам як мекардем кира арӯз чи ягон гав мегуфтам панедес хати арӯз не акай вай амада акай тирам додари ма намефоҳдам ки мақсад то што бародари ма иш ба иш чап бошам ман бародарта нагуфтесам ака арӯзта гуфтесам хай намудам вая меги хай на дурӯғгӯ да короче бояд ам ягон чи будром ма дурӯға мега кира мега ҳазор раҳмат синаҷон барои қадр кардан вақта ҷидо кардан омадан ягон саволи агар безеб дода бошам якум ма вақти репер будам короче дар каналам пури репон буд ман репа бас кардам да амаро удалит кардам короче якум видеои маро бидроем бибинем барнома қатъиян меқарар карда ки панаги ҳафтагиш ҳамун чиз нотамомон то ҳаму то қариб 1 соли охир ку ҳамун вақто мепурсидан ки қади баъд 2 сол шудӣ қади баъд 2 сол шудӣ ва я шоу буд бигӣ ман мешава вай хеле ини ҳама шабиним я миёрам биши барнома да гиряка бахан ава чай чи хеле барнома зинда ва саломат бошӣ ягон чизи нитто гуфта бошам бахши зиёд я хайри хиш ки қади бародаро худованд нигоҳбонтон
аллоҳ ёру мададгортон бошад бародарон. ранги реперо ранги блогеро дурогу нашен машинникӣ накунем. худованд ҳамата нигаҳбон боша. кира бу барнома биёрем ва чӣ саволо бутем беғарз ҳаёти шахсишон дар бораи зану модару падару ёш бинависен дар комментариям саволои состона саволшон метем. баъдо гуфтанам на ҳаст бо бародарое ки мисол дастои неансозан пурра мисол бо бадил нагирем мисол шуморо чӣ надорам. короче ҳама одаме ки худшам хеле ба мефаҳмам сразу қабул. Панотон ба худо.